акция калон рафтестай тамошобинон нигоҳ кунед. Ин ами курта, халат, чизе ки мебинед 130 сомон ам хохушруа ира бинед. Аҷоибот 130 сомони марамат каседа дар корай бинависен. Доставкатон мекунан ира бинед. 16 фасон 130 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор ҷои Акай Аҳмад нигоҳ кунед. Ва ира бинед чӣ хушрувай. Бурукуш катяя. Мана ина миёям 130 сомон тамошобино нарха бинен чихе арзон ҳатман биёен. Инам дим қаторай ку кадо меша мебинен 130 сомона беҳтарин нархояй тамошобино ҳатман биёен. Бо касоне ки барои савдо мегиран ино арзон мешава. Бо биёен ай пеш бинен ира бинен чихе расветкои хушру размеро ҳаст. Ҳамаш пачкай бори аст татканес ягонташ тамошобино ҳатман бори навай ҳатман биёен ай пеш бо тамошо кунен. Чихеле гуфтум бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор ҷои Акай Аҳмад тамошобино мана иё чандам иё ям 130 сомон хушруа духтаро нигоҳ кунен ишам 130 сомони мана ази бо ҳамаи расветкош будай. Акция рафтестай духтарако нигоҳ кунен чихе хушручан ино жимфиракои фасон нархошон 150 сомон. Иҷада дига вариантошам аст биненда чихе фасонакан. Ина 150 сомони марамат барои хутон мегирен барои савдо мегирен ҳатман биёен. Оптовиш бо арзон мешава? Оптовиш бо арзон меша донада 150 сомони. Ира бинен бо мехош чихе хушруча буда. Ира бинен 150 сомони бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор ҷои Акай Аҳмад гӯен нишонтон метиҳан. Ира бинен хе чихе хушручан мана марҳамат биёен. Безрукавкаш чанд сумай? Ина хеле безрукавка дар кор бошад мана 100 сомонай. Ина безрукавка дар корай то нажим пирак дар корай ҳатман биёен ҷои Акай Аҳмад. Ина рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен бо маълумоти бештара аз худшон пайдо кунен. Дуни азиз боз ҳам як аксияи беҳтарин рафта истодай нигоҳ кунен. Инам ҷада ҳамаи ҳами 130 сомони шидагай бинен кадом меша мегирен двойкачои хушру ҳастай. Ина халатои двойкаи фасони хушру ҳастай ҷада. Ира бинен охи чихе вариант бисёрай. 160 сомонара 130. Ина ҳамаша худшон бошун арзон буд 160 буд боз ҳам арзонтар кардан 130 сомон. Оптовиам доранд бо касоне ки мисол барои савдо мегиранд оптовиш ҳастай. Ина бинен чихе вариант бисёрай 130 сомон. Ини двойко чи? Инаи двойкоошам 130 сомон. Хулоса дӯстони азиз биёен ай пеш бо тамошо кунен борошонам вариант бисёрай. Ира бинен 16 фасон дар бозори Корвон ҷои Акай Аҳмад бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор ҳатман омада тамошо кунен интихоб кунен дар ва как шумо да доставка мекунан. Ва духтаро грандиозный акция рафтестай нигоҳ кунен. Инам двойкачои фасони замшвира 70 сомон кардагиан бовар мекунедам хохушруан ҷада чанд цвет шастай нишон метам мана аз размерои ҳами подросткови сар када то размерои хеле калонтарак ҳастай аз S то DXL ҳастай мана 70 сомон бовар мекунад. хеле нархи ягон ҷуда нестай бо касе ки оптови мегира оптовиш бо арзон мешава. мана ими замшвиё ина ино ҳамаш бори навай барои шумо ина қопча кати омадага диден ҳамаша 70 сомонӣ кардагиан. бинен расветкош чихе хушруваирем сирхсар кардаи тараф ҳамаш 70 сомон. касе омада наметона бинависен худшон доставкатон мекунанд. бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор ҷои Акай Аҳмад инчунин инаи туникорам ангор доранд диден 70 сомон кардагиан. бо касе опт мегира арзон мешава. бинен чихе хушру 70 сомон. ина дигар ангошам ҳастай 70. ана қисми болора бинен духтарако инам рияда бинен ҳамаш 70 сомони диден. анами туникои хушру ҳамаш 70 сомон. ҳатман биёен духтаро омада ки натонистед доставкатон мекунанд. рақамошон ҳаст дар рӯи экран.